раҳмон ба масъулин дастур доданд ки созишнома дар асоси тавофуқоти ҷонибҳо ба имзо расонда шуда барои тасдиқ ба маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шавад. доир ба лоиҳаи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру илова ба кодекси андози ҷумҳурии Тоҷикистон гузориши роҳбарони як қатор сохторҳо шунида шуд. таъкид гардид ки лоиҳаи қарор барои дарёфти манбаъҳои иловагии даромади буҷети давлатӣ пешниҳод шудааст. лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру илова ба кодекси андози ҷумҳурии Тоҷикистон маъқул дониста шуда барои баррасӣ ба маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ирсол гардид. дар идомаи маҷлис ҳамчунин оид ба як қатор масъалаҳои муҳим аз ҷумла идора ва назорати самараноки истифодаи замин қарорҳои дахлдор қабул карда шуд. дар фароварди маҷлис сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳи масъулини вазорату идораҳо ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатиро ба иҷрои дастурҳои маҷлиси навбатӣ, супоришҳои қаблии ҳукумати кишвар, инчунин вусъати ободониву созандагӣ, корҳои саҳроӣ аз ҷумла кишту кори баҳорӣ ва омодагии ҳамаҷониба ба истиқболи сазовори ҷашни умумимиллии 35-солагии истиқлоли давлатӣ ҷалб намуданд. истиқлоли давлатӣ гаронарзиштарин неъмат, ифтихору номуси ватандорӣ ва нишони возеҳи ҳувияту худшиносии миллӣ аст. дар шароити кунунӣ муҳимияти ин ганҷинаи муқаддас бештар гардида, ҳифзи он дар раванди пурпечу допи ҷаҳонишавӣ аҳамияти хос дорад. ҳаминак беш аз 13 сола мешавад ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар роҳи бунёди ҷомеаи демокративу ҳуқуқбунёд гомҳои устувор мегузорад. боварӣ, иродаи қавӣ ва умед ба ояндаи боз ҳам дурахшон буд ки имрӯз халқи тоҷик бо роҳбарии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба дастоварду музаффариятҳои беназир ноил гардидааст. шарҳи Юсуф Ғанизода. истиқлол воҷаи муқаддас, неъмати бебаҳо ва дастоварди бузурги миллати тоҷик аст. истиқлол заминаи рушди соҳаҳои ҳаётан муҳими ҷомеа, кафили оромиву осудагӣ ва омили муттаҳидиву ҳамбастагӣ. пешрафти бесобиқа, дигаргунсозиҳои куллӣ ва бунёду навсозӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба шарофати ҳамин неъмати муқаддас амалӣ гардида, нақшаҳои бузургу ояндадор аз ҷумла ҳадафҳои калидии ҳукумати мамлакат марҳила ба марҳила татбиқ шуда истодаанд. тоҷикистони соҳибистиқлол ҳамчун давлати соҳибихтиёру демократӣ ва ҳуқуқбунёду дунявӣ дар асоси муқаррароти конститутсия ва сиёсати созандаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар арсаи ҷаҳонӣ шоиста муаррифӣ гардида мавқеи намоёнро касб кард. рушди бесобиқаи соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ ба замони соҳибистиқлолии ҷумҳурӣ рост меояд. далели возеҳ сохта ба истифода додани роҳҳо, корхонаҳои хурду бузурги саноатӣ, муассисаҳои нави таълимӣ, беморхона, қасрҳои фарҳанг, толору майдончаҳои варзишӣ, биноҳои хуштарҳу замонавии истиқоматӣ, боғҳои фарҳангиву фароғатӣ ва дигар иншооти маишӣ мебошанд ки дар таъмини сокинон бо ҷойҳои нави корӣ ва баланд гардидани сатҳи некуаҳволии аҳолии мамлакат мусоидат кард. шоистатарин иқдомоте ки дар ин давра роҳандозӣ гардид, ин таваҷҷӯҳ ба рушди илму фарҳанг ва варзиш мебошад. бо ташаббуси пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ибтидо аз рӯзҳои аввали соҳибистиқлолӣ ба хотири рушди соҳаҳои маорифу фарҳанг тадбирҳои муҳим амалӣ гардиданд. муосиртарин шароиту имконият ҷиҳати илмомӯзӣ дар ҳама муассисаҳои таълимӣ муҳайё гардида, инфраструктураи зарурии соҳа пурра таъмин карда шуд. барои ҷалби ҷавондухтарон аз шаҳру ноҳияҳои дурдаст ба хотири идомаи таҳсил дар муассисаҳои олии таълимӣ квотаи президентӣ ташкил гардид ки тавассути он то имрӯз шумораи зиёди ҷавондухтарон донишгоҳу донишкадаҳои олии ҷумҳуриро хатм намуда дар соҳаҳои мухталиф фаъолият доранд. иқдоми дигаре барои дастгирии қишрҳои ҷомеа дар ин давра роҳандозии озмунҳои ҷумҳуриявӣ аз қабили фуруғи субҳи донои китоб аст. тоҷикистон ватани азизи ман ва илм фуруғи маърифат ба ҳисоб мераванд ки таҳти сарпарастии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамасола баргузор мешаванд. дигар дастоварди соҳибистиқлолӣ ин рушди соҳаи варзиш ва то ба сатҳи мусобиқаҳои байналмилалӣ роҳ ёфтани варзишгарони тоҷик аст.
имрӯзҳо пойтахти тоҷикистони соҳиб истиқлол шаҳри душанбе мизбони бонуфузтарин чорабиниҳои варзишӣ интихоб мешавад ки далели мавҷуд будани инфраструктури зарурии соҳа ва мутобиқати он ба талаботи ҷаҳонӣ мебошад. Дар замоне ки бархурди тамаддунҳо ва дигаргуншавии фарҳангҳо ба суръат ҷараён дорад, ҳифзи истиқлоли давлатӣ ва пойдору бегазан нигоҳ доштани ин неъмати бузургу муқаддас вазифаи ҷонии ҳар шаҳрванди мамлакат арзёбӣ шуда масъулияти бештарро тақозо мекунад. навиди варзишӣ бори аввал дар таърихи иштироки дастаи тоҷикистон оид ба дзюдо дар чемпионати осиё дар шаҳри Бангкок 7 медал, 2 нуқра ва 5 биринҷӣ ба даст оварда ба қатори беҳтарин дастаҳои дзюдои қораи осиё шомил гардидааст. яъне гуфтан мумкин аст ки ба шарофати паҳлавонони мо 7 маротиба парчами давлатии тоҷикистони азиз дар байни беш аз 30 мамлакати осиё парафшон гардид. аз маросими истиқболи ливобардорони меҳан ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. дар фурудгоҳи байналмилали шаҳри Душанбе ки шакли идона дошт, роҳбарияти кумитаи кор бо ҷонбарони варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва хумоти ҷилои ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе, федератсияи дзюдои мамлакат, наздикон ва ҳаводорон ки беш аз 1000 нафарро ташкил медоданд, бо гулдастаҳо истиқбол намуданд. ин ҷавонони саодатманди миллатро бо 7 медал дар қораи осиё дар вазнҳои худ Тоҷикистонро ба ҷои дуюм ва сеюм баровардан истиқбол гирифтанд. якумин бор дар таърихи ҷудои тоҷик мо 7 медал ба даст овардем ки 2 нуқра ва 5 биринҷӣ ки мо дар умумӣ ҷои панҷумро ишғол кардем. ҳариб дар ҳамаи вазно мо ҷоизадор шудем. Якумин бор дар таърихи ҷудои Тоҷикистон мо баромад кардем дар мусобиқаи даставӣ. мақсади федератсияи ҷудои Тоҷикистон аз он иборат аст ки тими мунтахаби ҷудои Тоҷикистон дар оянда дар бозиҳои олимпӣ ҳам мобайни мардон ва ҳам мобайни бонувон имтиёзи олимпӣ ба даст оранд ва дар бозиҳои олимпӣ дар моҳорибаҳои даставӣ ҳам иштирок кунанд. варзишгарони меҳан дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯи намуди ҷудо дар чемпионати осиё ки дар давлати Тайланд баргузор гардид, дар байни 29 давлат ки наздики 280 варзишгар иштирок карданд. ба варзишгарони мо муяссар гардид ки 7 медали ин чорабини бонуфузро яъне ки ба даст биёранд. инам бошад барои миллати тоҷик, барои ватани тоҷик як ифтихори бузург аст. бисёр хушҳолем, хурсандем ки имрӯза мо дар ин толори зебо ин ҷавоное ки миллати моро муаррифӣ кардану соҳиби 7 медал дар ин чемпионати азия шудан, омадан мо инро вохӯрда истодаем ва ин боиси ифтихори ҳар яки мо аст. мехостам як бор дигар самимияти худро ба асосдор сулҳ ва ваҳдати миллӣ пешвои муаззам миллат президенти кишвар барои дастгирӣ, барои имконоти васеъ додан барои ин ҷавоное ки дар асаи байналмилали миллати моро маърифӣ мекунанд ва инчунин шаҳрдори шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ ки солҳои охир мебинем ки то кадом сатҳ яъне ҷудо дар арсаи байналмилалӣ мавқеша ёфт ва Тоҷикистон дар кадом сатҳ боло бардошта шуд. ин ҳама меҳнати ино аст. миннатдории худам растам ба пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои хеле дастгириҳое ки мо варзишгарона мекунад. ай мо фақат натиҷаи хуб. ғалабаи мо дар ин ҳамоиши бузурги варзишӣ бо шарофати ваҳдату истиқлол, дастгириву ғамхориҳои пайвастаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба даст омадааст. чемпионати осиё яке аз чемпионатҳои бугем муҳим барои ҳар як варзишгар ба ҳисоб меравад, зеро мусобиқаи қоравӣ ба ҳисоб меравад ва хушбахтона ман тавонистам ба финал роҳ ёбам. ман ҳаракат бар он мекунам ки ҳамин як то ду то хатогие буд ислоҳ намуда дар гранд-слами Душанбе медали тиллоро ба даст биёрам. ҳарифам аз Филиппин буд, хушбахтона онро мағлуб кардам ва инчунин варзишгари ҷопонӣ рӯбарӯ шудам ва як нерӯсанҷӣ хеле пуршиддат шуд ки дар он ҷо хушбахтона низ ба даври ниҳоӣ рохат гирифтам ва инчунин ба даври ниҳоӣ бо варзишгари узбек муҳорибаро бохтам ва барои ҷои сеюм бошад варзишгари Муғулистон ки хеле варзишгари пурқувват буд онро мағлуб кардам. ҳамин тавр паҳлавони тоҷик дар 3 рӯзи мусобиқоти инфиродии чемпионати осиё дар Бангкок 7 медал, 2 нуқра ва 5 биринҷӣ ба даст оварданд.
ҷиҳати таҷлили сазовори ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Темурмалик мунфаршкунии роҳҳо бо маром идома дорад. Аз ҷумла бо дастгирии сокинон ва соҳибкорони маҳаллӣ роҳи маҳаллии деҳоти Ҳусейнобод мунфарш гардида истодааст. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. дар ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон сокинони деҳаи Ҳусейнобод тасмим гирифтанд ки маблағҳои барои ҳаҷ ҷамъовардаашонро дар ободии маҳал сарф намоянд. дар ин замина сокинони деҳаи Ҳусейнобод тасмим гирифтанд ки бо ин васила дар ободии роҳҳои ҳудуди деҳот саҳм гузоранд. дар робита бо ин бо ташаббуси сокинон дар марҳилаи аввал 1,5 километр роҳи деҳот пурра мунфарш карда шуд. гуфта шуд ки минбаъд низ ин гуна корҳои хайр анҷом дода мешаванд. сокинон иброз доштанд ки минбаъд низ баҳри таъмини иҷрои дастуру ҳидоятҳои роҳбарияти давлат ва ҳукумати мамлакат аз тамоми имконият истифода мебаранд то барои обод намудани зодгоҳи худ ва дар маҷмӯъ тамоми Тоҷикистон ҳиссаи назаррас гузоранд. бо гарм шудани ҳаво дар ноҳияи Темурмалик корҳои мунфаршкунӣ ва таъмири роҳҳо оғоз шуд. имсол бо оғози маъракаи мунфаршкунӣ якчанд кӯчаи ноҳия ва дохили маҳалҳо бо ҷалби маблағҳои буҷавӣ ва соҳибкорони ватандӯз мунфарш гардиданд. дар ҳудуди ҷамоатҳои деҳоти ноҳияи Темурмалик корҳои ободонию созандагӣ бо маром ҷараён дошта, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия якҷо бо сокинон барои истиқболи шоистаи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ аз тамоми имкониятҳо истифода бурда истоданд. дар шаҳри Саравшан дар ин замина 70 адад биноҳои баландошёнаи истиқоматии бунёд ва таъмиру таҷдид гардида истодааст. инчунин дар нуқтаҳои гуногуни ҳудуди шаҳр сохтмони иншооти соҳаи саноат, маорифу тандурустӣ, варзиш ва сайёҳӣ бо василаи тоза намудани дигар кӯчаҳо идома дорад. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорамон Фирдавс Умаров. ҷиҳати истиқболи арзандаи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо иқдоми мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ дар шаҳри Истаравшан 990 иншооти сатҳи гуногун ба нақша гирифта шудааст ки наздики 70% он бунёд ва мавриди истифода қарор гирифтааст. таъмиру азнавсозии муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ 21 адад, сохта ба истифода додани муассисаҳои томактабӣ 4 адад, 21 адад марказҳои савдову хизматрасонӣ, 21 адад корхонаҳои истеҳсолӣ, 19 адад иншоотҳои варзишӣ ва 369 адад иншоотҳои гуногуни халқ мавриди истифода қарор дода шуданд. мо масъулини соҳа кӯшиш ба харҷ медиҳем ки бинои иншоотҳои ба нақша гирифта шударо тибқи моҳлати муқаррар карда шуда мавриди истифодабарӣ қарор диҳем. феълан сохтмони биноҳои баландошонаи истиқоматӣ дар хиёбони ба номи Исмоили Сомонӣ вусъати тоза дорад. зикр гардид ки иншооти мазкур аз 2 бино ва 16 ошонаи барҳаво бо назардошти пентхаус бунёд мегардад. тибқи нақшаи генералӣ дар таххонаҳои биноҳо ҷой барои нақлиёти сабукравӣ истиқоматкунандагон, дар ошонаи якум марказҳои савдо, кошонаҳои ҳусн ва муассисаи ташхисию табобатӣ дар назар дошта шудааст. саноатикунонӣ бо сурати кишвар омили рушди бо сурати иқтисод ва ҳадафи стратегии мамлакат. дар раванди мазкур шаҳри Истаравшан як қатор барномаҳоеро рӯй даст гирифтааст ки метавонад ҷиҳати саноатикунонӣ бо сурати кишвар саҳми босазо гузорад. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди асри обод ки ба истеҳсоли мизу курсӣ, масолиҳи сохтмонӣ ва рӯзгордорӣ машғул аст, беш аз 40 намуд маҳсулоти саноатӣ воридоти вазкунанда истеҳсол менамояд. феълан дар корхонаи мазкур 30 нафар аз ҷумла бонувони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ, маоши хуб ва хӯроки гарм таъмин гардида дар саноатикунонӣ бо сурати кишвар ҳиссагузорӣ менамоянд. соҳибкори ватанӣ Умар Юсуфзода азм дорад ки бо пайравӣ аз сиёсати бунёдкоронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон майдони коргоҳи хешро васеъ гардонида истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазирро боз ҳам бештар гардонад. имрӯз дар ин ҷо корҳои нахустини бунёдӣ оғоз гардида корхонаи бунёдшаванда аз 3 ошона иборат хоҳад буд. маблағи лоиҳавии коргоҳи навбунёд ки ба истеҳсоли мизу курсӣ ва масолиҳи сохтмонию рӯзгордорӣ машғул аст 1,5 миллион сомониро ташкил медиҳад. гуфта шуд ки баъди ба истифода додани нуқтаи дигари корхонаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди асри обод боз беш аз 20 нафар соҳиби ҷои кору маоши хуб мегарданд. хурсандибахш аст ки дар шаҳри Истаравшан бунёди иншооти истеҳсоли доруворӣ низ ҷараёни тоза дорад. иншоот аз 2 ошона ва таххона иборат хоҳад буд. дар маҷмӯъ бунёди иншооти самти иқтисодиёту саноат, маорифу тандурустӣ ва хизматрасониву фарҳангӣ дар шаҳри Истаравшан бо маром идома ёфта истоданд. Фирдавс Умаров, Мазбут Бобозода, Орзу Маъруфов, шаҳри Истаравшан, Ахбор.
дар доираи нақшаи чорабиниҳои созандагӣ ба хотири истиқболи сазовори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Фархор корҳои ободонӣ шеваи дигар дорад. дар ин зимн 3 километр роҳи маҳаллии деҳаи некманзари ноҳия мунфарш карда шуда ба мушкилоти дар ин самт мавҷуд буда нуқта гузошта шуд. аз ҷараёни ин тадбир Анваршоҳ Сайдализода гузориш медиҳад. роҳҳои маҳаллӣ ҳудуди ҷамоати деҳоти хуросони ноҳияи Фархор ки ҳамагӣ 7 деҳаро дар бар мегирад таъмиру навсозӣ шуда дар марҳилаҳои нахустин корҳои сангу шағалпӯш ва тахту ҳамворкунӣ оғоз гардида буд. ҳаминак бо гузашти қариб як ҳафта марҳилаи ниҳоӣ тадбирҳои роҳсозӣ яъне мунфаршнамоӣ дар аксари деҳаҳои ҷамоат ба итмом расиданд. роҳҳои мошингузари деҳаи Некманзари 1-2 ки масофаи 3 километрро ташкил медиҳад аллакай пурра мунфарш карда шуда масъулон ба истифодаи он оғоз бахшиданд. ташаббускорони ин иқдоми созанда ҳадаф аз роҳандозӣ ва анҷоми ин қабил корҳои ободониро пеш аз ҳама ба истиқболи сазор аз ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, бартарафсозии мушкилоти деринаи ронандагону пиёдагардон, рушди инфраструктури деҳот дар маҷмӯъ ба баландбардоштани сатҳи некуавволии зиндагии сокинони ин рӯсто арзёбӣ мекунанд. сиёсати имрӯзаи давлату ҳукуматро барои ободонии маҳаллаву деҳаҳо дастгирӣ намуда сокинони ҳамин маҳалла фақат истиқоматкунандагон тасмим гирифтем ки ҳамин роҳҳо бисёр дар ҳолати таъмирталаб қарор дошт фарш кунем. дар деҳаи Некманзар баробари мунфаршкунии роҳ ҳамзамон таъмиру навсозии 5 пули мошингузари деҳа ки солиёни зиёд таъмирталаб буданд аз масоили муҳим маҳсуб меёфт. бо ин дар назар дошт ва зарурати бартарафсозии саривақтии он сокинони қавииродаи ин рӯсто талош варзиданд то дар идомаи чунин корҳои ободонии созандагӣ ба ин мушкилот низ хотима бахшанд. иқдом гирифтем ки симчӯбҳое ки дар территорияи ҳамин раҳи сохтагимон ҳастанд онҳоро иваз кунем. ғайр аз ин дар ҳамин ҳудуди ҳамин раҳи сохтагимон 5 кӯпру ки вай дар ҳолати садамавӣ қарор дошт онҳоро ба пуррагӣ таъмир кардем. ният дорем дар оянда ҳамин сиёсати ободкоронаи ҳукуматро дастгирӣ намуда дар дохили дигар маҳаллаҳои давлат бохтор дигар ана маҳаллаҳое ки ҳаста саҳми арзандаи худро барои пешрафти ватану давлату миллати худ гузорем. сокинону фаъолони деҳа бозният доранд ки байни кӯчаҳои деҳаашонро чароғон ва сабзу хурам гардонанд. дар воқеъ истиқлоли давлатӣ ва ваҳдати сартосарӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон имкон дод ки дар баробари марказҳои шаҳру навоҳӣ ҳамзамон рушди инфраструктури деҳот низ марҳила ба марҳила таҳким ёбад. дастгирии ҳамешагии ҳукумати мамлакат, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, ҷалби соҳибкорону ашхоси саховатпеша ва саҳмгузории сокинони заҳматқарини деҳаи Некманзари ҷамоати деҳоти хуросони ноҳияи Фархор бобати вусъати корҳои ободонию созандагӣ дар сатҳи маҳал бешак собитгари ин гуфтаҳо мебошанд. Анваршоҳ Сайдализода, Сайхомиди Шариф, ноҳияи Фархор, ахбор. мукаммалсозии инфраструктури соҳаи варзиш бо низому усули корбарии муосир бо инобати рушди соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва оммавигардонии варзиш дар ноҳияи ёбони вилояти Хатлон чораҳои мушаххас таррезӣ гардида бунёди толору майдонҳои варзишӣ дар назар дошта шудааст ки кор дар ин самт бо маром идома дорад. дар ин замина чунин иқдомҳои самаровар ҳамчунин дар ҳудуди ноҳия гузаронидани мусобиқаҳои варзишӣ ба ҳукми анъана даромада варзишгарони бо маҳорати дохил ва хориҷи кишварро ба ҳам меорад. гузориши Юсуф Ғанизода. вусъати корҳои ободонӣ дар заминаи амалинамоии нақшаҳои мушаххаси созандагӣ ба муносибати ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар ноҳияи ёвони вилояти Хатлон низ баръало мушоҳида мешавад. бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи ёвон ва саҳми соҳибкорони ватанӣ дар навбати аввал инфраструктури маҳал мукаммал гардонида шуда сатҳу сифати зиндагии сокинон беҳтар карда мешавад. дар доираи нақшачорабиниҳои созандагӣ бо саҳми сокинони деҳаи дастгираки болои деҳоти ба номи Ҳасан Ҳусейнови ноҳия роҳҳои ҳудуди деҳаи мазкур ки солиёни зиёд вайрону валангор гардида буд таъмир карда шуданд. корҳои тахту ҳамворкунии роҳҳои байни деҳа бо сифати баланд анҷом ёфта шафати роҳ ба таври замонавӣ чароғон карда шудааст. бо мақсади ҷалби ҷавонону наврасон ба навъҳои гуногуни варзиш хоса гӯштингирӣ тарғиби тарзи ҳаёти солим пешгирии онҳо аз оварагардию даст задан ба амалҳои номатлуб дар
ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи ёвон бунёди толору майдончаҳои варзишӣ ба роҳ монда шудааст. дар заминаи чунин тадбирҳои ободонӣ дар деҳаи дастгираки ҷамоати деҳотӣ ба номи Ҳасан Ҳусейнови ноҳия толори муосири варзишӣ бо шароиту имконоти муосир мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. дар ин толор барои ҷавонону наврасони деҳа шароити муосири машқу тамрин фароҳам оварда шуда, мураббиҳои бо таҷриба барои омӯзонидани нозукиҳои варзиши намуди гӯштингирӣ ва дигар навъҳои варзиш ба кор ҷалб шудаанд. дар ин муассисаи варзишӣ ҳамчунин дар доираи нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи ёвон мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ роҳандозӣ карда мешавад. пас аз ифтитоҳи ин иншооти варзишӣ бо мақсади ҳавасмандсозӣ ба як қатор фаъолони ҷамоат хоса соҳибкороне ки дар рушди маҳал ва раванди корҳои созандагӣ ба муносибати ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ саҳм гузоштаанд, сипосномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи ёвон тақдим карда шуд. соҳибкорон ва шахсони эҳсонкори ноҳия сиёсати пешгирифтаи ҳукумати мамлакатро ҳамаҷониба дастгирӣ намуда, дар пешрафти соҳаҳои муҳими хоҷагии халқ саҳми хешро мегузоранд ва дар оянда нақша доранд ки чунин тадбирҳои созандагиро идома диҳанд. ҳамасола дар шаҳри хуҷанд ҷиҳати таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти истеҳсоли ватанӣ ва тақвияти ҳаҷми содирот даҳҳо коргоҳу корхонаҳои нави саноатӣ ба кор дароварда мешавад. дар ин миён таваҷҷӯҳ ба бунёди коргоҳу корхонаҳои истеҳсоли маҳсулоти хӯрокворӣ низ зиёд аст. маълумоти бештар дар гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор ва Илёс Бобоҷон. дар шаҳри хуҷанд зиёда аз 300 коргоҳу корхонаҳои саноатӣ молу маҳсулотеро истеҳсол мекунанд ки ивазкунандаи воридот буда дар ин баробар ба содирот низ нигаронида шудааст ва ҳиссаи соҳаи саноат дар рушди иқтисоди миллӣ назаррас арзёбӣ мешавад. пешниҳоди имтиёзу сабукиҳо сармоягузорону соҳибкоронро дар самти ба кор даровардани коргоҳу корхонаҳои саноатӣ ҳавасманд намудааст. ҳамин аст ки дар давоми 3 моҳи аввали соли равон аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ дар шаҳр 13 коргоҳу корхонаи нави саноатӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд ки дар натиҷа ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот ба 422 миллион сомонӣ баробар гардид. дар шаҳри хуҷанд дар баробари афзоиши ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти ресандагию бофандагӣ ва масъулияи сохтмонӣ соҳаи саноати хӯрокворӣ низ рушд мекунад. ҳоло дар ин самт бештар аз 120 коргоҳу корхонаҳо фаъолияти назаррас доранд. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди насиби ширин аз ҷумлаи чунин ширкатҳоест ки дар таъмини бозори дохилӣ бо гӯшти мурғи коркард ва банду бастшуда саҳми назаррас дорад. дар ин корхона дар як шабонарӯз 10 тонна гӯшти мурғ коркард ва бандубаст гардида таҳти бренди сайҳун ба фурӯш бароварда мешавад. طبق معلومات برای بنیاد کارخانه کارکرد و بندوبست گوشت مرغ صاحبکاران محلی بیشتر از 1.5 میلیون سومانی صرف و جهت تقویت استحصالات دستگاه و تجهیزات معاصر را از چین و ترکیه خریداری نموده‌اند. کارخانه ما 9 سپتامبر 2024 به استفاده داده شد. در کارخانه ما 40 نفر کارمندان کار میکنند. اکثریت آنها را زمان تشکیل میدهند. محصولات ما اساساً با بازارهای داخلی کشور پیشنهاد میشود. در آینده ما نقشه داریم که محصولات شرکت را به خارج کشور صادرات نماییم. با ساخته به استفاده دادن کارگاه و کارخانه‌های نوی صنعتی پیش از همه بازار داخلی با محصولات استحصالی وطنی تامین گردیده اقتدار صادراتی نیز تقویت می‌یابد. در دوام 3 ماه سال روان تنها از شهر خوجند به خارج کشور به حساب 88.6 میلیون سومانی محصولات صنعتی صادرات شده است. در آینده جهت کاهش دادن حجم واردات، تامین بازار داخلی با محصولات صفتش بلند، تقویت اقتدار صادراتی و تأسیس جایهای نوی کاری تدبیرهای ضروری عملی کرده می‌شوند. از جمله در دایره سالهای رشد صنعت و تطبیق همه‌جانبه هدف 4 ملی صنعتی کنانی با سرعت مملکت با اینوبت گرفتن موجودیت اشیاء خام و طلبات بازار داخلی در شهر خوجند بنیاد و به استفاده دادن ده‌ها کارخانه‌های نوی استحصالی به نقشه گرفته شده است. عبدالوهاب عبدالستار، الیاس باباجان، شهر خوجند، اخبار. дар ноҳияи Рашт таъмиру барқарорсозии канали 50-солагии Тоҷикистон оғоз гардид. бо анҷом додани корҳои барқарорсозӣ 280 гектар заминҳои кишт бо оби полизӣ таъмин хоҳад шуд. гузориши Дигули Маҳмуд аз ноҳияи Рашт.
масофаи канали 50-солагии тоҷикистони ноҳияи рашт 5 километрро ташкил намуда сарбанди иншооти обрасонӣ дар соҳили дарёи сурхоб ҷойгир мебошад. канали хуҷёрӣ солҳои 80-уми қарни гузашта бунёд шуда тариқи пойгоҳи обкашӣ заминҳои кишту майдони боғот ва як қатор ҷамоатҳои деҳот дар мавсими тобистон бо оби полезӣ таъмин карда мешаванд. мутаассифона солҳои охир бар асари баланд шудани маҷрои дарёи сурхоб қисмати сарбанди асосии канал пурра харобу валангор гардида зарурати аз нав барқарор кардани иншооти ҳаётан муҳими хоҷагии халқ пеш омад то аҳолӣ тавонанд дар заминҳои мавҷуда кишти зироатҳо ба хусус картошкаро афзун намоянд, зеро аз нарасидани об солҳо боз як қисмати заминҳо аз гардиши кишоварзӣ берун мондаанд. канале ки мо айни ҳол корбарӣ карда шудем барои ташкил кардани об барои зиёдаи 240 гектар заминҳоро обёрӣ мекунад ки ина ба воситаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати ноҳия инчунин соҳибкоро ба нақша гирифтаанд. аслан заминҳо ҳамаш заминҳои кишти картошка ҳастанд, сабзавот мешавад кишт кард камтарак ами масъала ами бидани об ки вай буд ҳозира шуда ки агар ами об шавад ҳама чиза дигар кишт кардан мумкин аст. имрӯзҳо дар сарбанди асосии канал корҳои барқарорсозӣ оғоз гардиданд. барои тағйир додани маҷрои дарёи сурхоб ҳаҷми корҳо хеле ҳам зиёд буда бо дастгирии мақомоти маҳаллӣ ва аҳолии деҳоти ҷамоати деҳоти навдӣ аллакай як қисми корҳои барқарорсозӣ иҷро шудаанд. аз ҷумла дар сарбанди асосии канал бо ҷалби техникаҳои соҳавӣ қисмати асосии каналро аз регу шағал тоза карда барои ҳаҷми зарурии оби кишоварзӣ замина гузошта шуд то маҷрои дарё дар масофаи 5 километр бе ягон монеа то шафати пойгоҳи обкашӣ таъмин карда шавад. баъдан оби канал тариқи пойгоҳи обкашии 50-солагии тоҷикистон ба як қатор деҳоти навдӣ расонида мешавад то заминҳои кишту майдони боғҳо пурра обёрӣ карда шаванд. соли ҷорӣ дар партави суръат бахшидани корҳои ободонӣ ва маъракаи киштукори баҳорӣ кишоварзон ҷиддуҷаҳд доранд то масоҳати кишту истеҳсоли маҳсулотро дар қиёс ба соли гузашта боз ҳам бештар намоянд. аз рӯи ҳисоботи масъулони соҳаи кишоварзӣ дар сурати ба иқтидори пурра фаъолият намудани каналу пойгоҳи обкашӣ танҳо дар ҳудуди ҷамоатҳои мазкур садҳо гектар заминҳои кишбоб обёрӣ карда мешаванд ва ин раванд бешак ба пешрафти иҷтимоиву иқтисодии мардуми ноҳияи рашт мусоидат хоҳад кард. идигули маҳмуд, додарҷони мирзозода барои барномаи ахбор аз ноҳияи рашт. дар ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозии мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар вилояти Суғд вазъи иҷрои қонунгузорӣ дар самти истифодаи самараноки қувваи барқ, ҳолатҳои ошкор гардида, пардохт нашудани ҳаққи истифодаи нерӯи барқ аз худкунии маблағи муштариён ва дигар масъалаҳои муҳим мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуд. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ. прокуратураи вилояти Суғд ҷиҳати иҷрои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи энергетика, истифодаи самараноки қувваи барқ, вазъи назорати иҷрои қонун дар самти пешгирии зӯроварӣ дар оила, қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, пешгирии вайрон намудани қоидаҳои ҳаракати роҳ ва садамаҳои нақлиётӣ дар давраи солҳои 2023-2024 ва се моҳи аввали соли 2025ро дар ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозии мақомоти ҳифзи ҳуқуқи вилоят мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дод. дар ҷаласа кормандони мақомоти прокуратура, дигар сохторҳои ҳифзи ҳуқуқи вилоят, намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, шабакаҳои тақсимоти барқ, масъулини шӯъбаву бахшҳои соҳаи маориф, ходимони дин, фаъолони ҷомеа ширкат намуданд. таъкид гардид ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии президенти кишвар пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри таъмини оромиву осудагии кишвар, таъмини зиндагии шоистаи мардум тамоми тадбирҳоро амалӣ намуд ва дар баробари сохтмони иншооти муҳими энергетикаи мамлакат, таъмини аҳолӣ дар ҳамаи фасли сол бо барқ, таҷдиду навсозии зеристгоҳҳо ва хатҳои интиқоли барқ, бунёди нерӯгоҳи барқии обии Роғунро вусъат бахшида, ҳоло таҷдиди нерӯгоҳи барқии обии Қайроқум идома дорад, ки барои рушди мамлакат аҳамияти муҳим дорад.
вале санҷишҳои прокурорӣ дар давоми соли 2024 ва 4 моҳи соли равон дар шаҳру ноҳияҳои вилоят 1498 ҳолати қонунвайронкунӣ оид ба истифодаи қувваи барқ ошкор карда, бобати чораандешӣ 31 парвандаи ҷиноятӣ ва 1467 ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ оғоз намуд. дар ҷаласа қайд гардид ки бо мақсади таҳкими вазъи инфрасохтори барқ, кам кардани талафот, таъмини аҳолӣ бо барқ ва кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон тағйирот ворид гардид ки min баъд барои тағйир додани нишондоди ҳисобкунаки барқӣ ё бепайвасткунӣ ба чунин таҷҳизот истифодабарии қувваи барқ, саривақт пардохт накардани ҳаққи истифодаи барқ, ҷазои ҷиноятӣ аз ҷарима то чораи ба ҳабс гирифтан ба муддати аз 3 то 10 сол пешбинӣ шудааст ва ҳар шаҳрванд бояд дар риояи иҷрои қонун масъулиятнок бошад. имрӯз дар ҷаласаи васеи шӯрои ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқи вилоят натиҷаи санҷиш ва таҳлили ҳолати риоя ва иҷрои қонунгузорӣ дар бораи энергетика аз ҷумла истифодаи самараноки нерӯи барқ муҳокима гардида аз натиҷаи он қарорҳои дахлдор қабул карда шудаанд. мо сохторҳои дахлдорро зарур аст ки моҳияту мазмуни тағйири иловаҳо ба кодекси ҷиноятӣ ва кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон ба саҳми аҳолӣ ба таври дақиқ расонем. дар ҷаласаи имрӯза дар самти энергетика, пешгирии зӯроварӣ дар оила, таваҷҷӯҳ ба таълиму тарбияи кӯдак, пурра риоя нашудани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ва зиёд шудани садамаҳои нақлиётӣ, дигар масъалаҳои мавҷуди ин самт, роҳу воситаҳои пешгирӣ аз қонунвайронкуниҳо, гузаронидани корҳои фаҳмондадиҳӣ байни аҳолӣ пурра мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуд. бино ба арзёбии ширкаткунандагони ҷаласа, ҳамаи масъалаҳо дар самти истифодаи барқ, пешгирии зӯроварӣ дар оила, таълиму тарбияи кӯдак, риояи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ, баҳри рушди соҳаҳои саноат, бунёди корхонаҳои нав, таъмини сокинони деҳоти дурдаст бо барқ, таълиму тарбияи фарзандон, омӯзиши технику технология ва беҳтар кардани сатҳи зиндагии аҳолӣ равона шудааст. ҷиҳати таъмини мунтазами аҳолӣ ва корхонаҳои ҷумҳурӣ бо нерӯи барқ сарфакоронаю оқилона истифода бурдани он, инчунин пешгирии талафоти нерӯи барқ дар ноҳияи шаҳри нав гурӯҳҳои корӣ таъсис дода шуда, ба усули хона ба хона ва маҳалла ба маҳалла корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ, санҷиши ҳисобкунакҳои барқӣ ва дигар тадбирҳо роҳандозӣ гардиданд. идомаи матлаб дар гузориши Фаридуни Субҳон ва Садрдини Иброҳим. бо мақсади иҷрои дастури навбатии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати таъмини мунтазами аҳолӣ ва корхонаҳои ҷумҳурӣ бо нерӯи барқ, сарфаи сариштакорӣ, пешгирии талафот ва дуздии нерӯи барқ дар ноҳияи шаҳри нав гурӯҳҳои корӣ бо салоҳият таъсис дода шуда, бо усули хона ба хона ва маҳалла ба маҳалла бо шаҳрвандон, кормандони идораву корхонаҳо ва ташкилоту муассисаҳо новобаста аз шакли моликияташон вохӯрӣ намуда, муҳтавои тағйирот ба қонунгузории соҳаи энергетикаи кишвар, аз ҷумла илова ба кодекси ҷиноятӣ ва кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистонро ба маълумоти сокинон расонида истодаанд. дар ҳақиқат мушоҳидаҳо нишон медиҳад ки талафоти барқ бисёртар аз кархонаи ташкилотӣ ва аҳолӣ ва инчун роҳи дуздии барқ вуҷуд дорад ки ин беҳуда нест ки тағйирот дорад. чанд қадар агар талафоти барқ кам шавад, ин ҳамон қадар ба манфиати халқ ки дар давраи тирамоҳи зимистон аз барқи доимӣ истифода мебарад. мутобиқи тағйиру иловаҳои ҷоригардида дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон барои вайрон кардани қоида ва меъёрҳои истифодаи қувваи барқ вобаста ба намуди ҳолатҳои ошкоршуда бо ҷарима ба андозаи то 1200 нишондиҳанда ва ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати то 10 сол ҷазо дода мешавад. зимни вохӯриҳо ба сокинон фаҳмонида шуд ки ҳар як истифодабарандаи нерӯи барқро зарур аст то дар пардохти маблағи истифодаи он ба тартиб даровардани ҳуҷҷатгузории расмии ҳисобкунакҳои барқӣ саҳлангорӣ накунад ва ба ҳолатҳои дуздии барқ роҳ надиҳанд. зеро ҳадафи асосии ҷорӣ намудани чунин тағйирот ба беҳтар гардонидани сатҳу сифати зиндагии сокинон, ба кор андохтани корхонаҳои нави саноатӣ ва ба таври доимӣ таъмин намудани мамлакат бо қувваи барқ равона гарда шудааст. аз шаҳрвандон хоҳиш дорем ки мақсад ҳамин ҳисобкунакҳои барқиро берун бароранд, барқкору меянд ёрдамшон метавонанд гирифта берун мебароранд, ҳамида монеагӣ накунанду дастгирӣ кунанд. мақсад баъзе ҳолатҳо мешавад ки шаҳрвандон дар хона нестанд, назоратчии барқ ҳисобкунаки барқиро дида наметавонад, баъд ҳамин ба талафот бурда мерасонад. берунбарори ҳамин ҳисобкунакҳои барқӣ ба мо ҳам ёрдам мешавад ки дар вақти ҳисоботӣ назоратчии барқ омада ҳисобкунаки барқиро дида
дар ҳисоб мекунад. Дар дохил боша мода камтар монегӣ мекунад. истифодаи дурусти сарфакоронаи қувваи барқ ба иқтисодиёти ҳар як оила манфиатовар буда дар баробари ин ҷиҳати саҳмгузорӣ дар рушду пешрафти мамлакат таъсири мусбат мерасонад. аз тарафи мардум сарфакорона истифода барем барқро, чунки мо ба истиқлолияти энергетика расиданамон мо ҳамчун шаҳрванди ҳамин ҷумҳурӣ бояд саҳми худамонро ба ҳамин мамлакати худамон расонем. маврид ба зикр аст ки бо мақсади расидан ба истиқлоли энергетикӣ ва дар ин замина таъмин намудани рушди устувори иқтисоди миллӣ аз ҷониби ҳукумати мамлакат бо истифода аз ҳамаи имконияту сарчашмаҳои мавҷуда, хусусан манбаъҳои рушди энергияи сабз, мунтазам чораҳои муассир андешида мешавад. пас ҳар як шаҳрванди мамлакат имрӯз бояд дарк кунад ки кору фаъолияти ҳаррӯза бидуни қувваи барқ имконнопазир аст. аз ин рӯ чӣ дар коргоҳ ва чӣ дар хона бо ин неъмати арзишманд муносибати хос дошта бошем то ба қадри заҳматҳои шабонарӯзии барқофарони миллат бирасем. дар заминаи тадбирандешиҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ дар мамлакат сол аз сол беҳтар гардида ба талаботи замон мутобиқ карда мешаванд. аз ҷумла дар дохили мамлакат нодиртарин ҷарроҳӣ ва ташхису табобати беморон амалӣ мегардад ки қаблан онҳо дар хориҷ ба хароҷоти зиёд сурат мегирифт. гузориш дар ин хусус. дар ҳошияи чунин тадбирҳо масъулини маркази ташхисию табобатии мадати акбар дар ҳамкорӣ бо мутахассисони ҷумҳурии исломии эрон дар кишвар амалиётҳои ҷарроҳӣ бо текси меъдаро ки як усули муосири кам кардани вазн мебошад ва он бо тарзи муосири ҷарроҳӣ яъне бе буриш анҷом дода мешавад. пештар ҳамин бемориҳое ки ба ҳамин бемориҳои фарбеҳӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон ҳамин амалиётҳо табобатҳо гузаронида намешуд, ҳамин бемориҳоро табобат гиранд. خیلی تفاوت‌های بزرگی داره، چون وقتی شما شکم رو جراحی میکنید و 80% معده رو میبرید یه جراحی خیلی بزرگه. همون جراحی که برای مریضایی که سرطان معده دارن انجام میشه در واقع و معده رو تبدیل میکنن به یک لوله بسیار باریک. عوارض خودش رو داره، به خصوص نه امروز، بعد از 10 سال 12 سال 15 سال محل جراحی ها زخم میشه، آرزه میده، خونریزی میکنه، سوراخ میشه و واقعا خیلی عوارض زیادی داره. در حالی که ما با روشی که میریم با این لوله اندوسکوپ خیلی راحت میریم تو معده مریض و بدون که از بیرون هیچ جراحی انجام بشه، بدون اینکه به معده دست بزنیم، فقط با سوزن میریم در جداره های معده تزریقاتمون رو انجام میدیم در عرض 10 دقیقه و بعد میایم بیرون. اصلا جراحی نیست، یه روش بسته است، مریض هیچی نمیفهمه، از یک سرم زدن ساده راحت تره انقدر که براش ساده است و تقریبا بعد از 6 ماه معده خودشه، هیچ اتفاقی توش نیفتاده، زندگی عادیشو میکنه. بنابراین بین ما و جراحی اسلیو زمین تا آسمون فاصله است. قبلا همین گونه جراحی در خارج کشور عملی میشد و با بهتر گردیدن سطح و صفت خدمترسانی ساحه طب در مملکت بیمارانی که از فربهی اذیت میکشند از چنین خدمترسانی آسان و قلای استفاده برند. سالهای اخیر با دستگیری پیوسته حکومت مملکت برای رشد ساحه طب و فراهم سازی شرایط زمانوی کاری برای طبیبان تدبیرهای ضروری عملی کرده میشوند که این یک نوع غمخواری برای ساکنان و حفظ اجتماعی اهالی محسوب می‌یابد. рушди соҳаи тандурустӣ ва амалисозии нақшаҳои мушаххас дар ин самт дар заминаи тадбирандешиҳои пайвастаи ҳукумати мамлакат ба беморхонаи марказии ноҳияи шамсиддини шоҳини вилояти хатлон дастгоҳи муосири ҷарроҳӣ ворид гардид ки ба болоравии сифати хизматрасонии тиббӣ мусоидат менамояд. гузориши раҳматалӣ насрӣ. дар сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон соҳаи тандурустӣ яке аз соҳаҳои афзалиятнок ба шумор рафта баҳри солимии ҷомеа ҳамеша тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. бахусус дар солҳои соҳибистиқлолӣ ба туфайли дастгириҳои пайвастаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дастовардҳои соҳаи тиб дар ноҳияи шамсиддин шоҳини вилояти хатлон ҳам хеле назаррасанд. дар баробари бунёду аз навсозии беморхонаҳо ва нуқтаҳои тиббӣ ва мутахассисони соҳавӣ таъмини онҳо бо таҷҳизоти тиббӣ яке аз масъалаҳои муҳим ба шумор меравад.
ба беморхонаи марказии ноҳия дастгоҳи муосири эндовидеоҷарроҳӣ ворид карда шуд ки яке аз навгониҳо дар ин ноҳияи дурдаст буда минбаъд беморон метавонанд ба шаҳрҳои Кӯлобу Душанбе нарафта дар ин ҷо табобат карда шаванд. боиси ифтихор аст ки имрӯз дар ноҳияи мо дастрасии таҷҳизоти нави замонавии гаронарзиш эндовидеоҷарроҳӣ дастрасӣ карданд. аввалин амалиётҳои ҷарроҳӣ дар эндаҷарроҳӣ дар беморхона имрӯз аз тарафи худи табибони беморхона ва духтурони дараҷаи олии маркази ёрии таҷилии ҷумҳуриявӣ гузаронда шуд. дар оянда мақсад дорем ки тамоми амалиётҳои ҷарроҳии кӯки шикам сар карда аз илтиёби шадиди кирмурда бемори санги талхадон тибқи эндовидеоҷарроҳӣ баро монем. мавид ба зикр аст ки беморхонаи марказии ноҳиявӣ дорои 9 шуъба буда ба 61 000 аҳолӣ хизмати тиббӣ мерасонад ва дастрасии чунин дастгоҳҳо ба беморхона мушкилоти табибон бартараф гардида ба пешрафти корашон мусоидат менамояд. дар навбати худ ҳам сокинону ҳам табибон аз чунин ғамхориҳо аз давлату ҳукумат сипосгузоранд. мо шукргузорӣ аз ваҳдати миллии истиқлоли давлати ҷумҳурии тоҷикистон мекунем. мо саъю кӯшиш мекунем кормандои соҳаи тандурустӣ ки маҳз бо ғамхориҳои пешвои муаззами миллат ҷавобан ба ин қадар ғамхориҳо мо боз ҳам сифати хизматрасониро хубтара беҳтар ба роҳ монем. дар оянда кӯшиш мекунем ки боз таҷҳизотҳои наву замонавӣ ба беморхона ворид карда хизмати тиббиро бо сифат анҷом диҳем. ба ҳамагон маълум аст ки фаъолияти самараноку ҳадафмандонаи муассисаҳои тандурустӣ танҳо дар сурати доштани заминаи бо қуввати моддӣ техникӣ имконпазир мебошанд. дохил шудани таҷҳизотҳои муосир ва татбиқ гаштани усулҳои замонавии ташхису табобат ба он мусоидат мекунад ки дастовардҳои соҳа дар бахши ҳифзи саломатии аҳолӣ бо тадриҷ беҳтару хубтар гарданд. ҷавобан ба чунин дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурӣ табибон низ кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки хизматрасонии тиббиро дар сатҳи баланд ба роҳ монанд. раҳматалӣ назри эраҷи қурбоналӣ, ноҳияи Шамсиддин Шоҳин, ахбор. танзим ва дастгирии давлатии самтҳои афзалиятноки рушди комплекси агросаноатӣ дар доираи татбиқи лоиҳаҳои сармоягузории сабз таҳти ин унвон дар шаҳри Душанбе чорабинии илмию амалии минтақавӣ баргузор гардид. маълумоти бештар дар таҳияи Мансури Ҷалол. тадбирҳои дастгирии давлатӣ боиси баланд шудани фаъолияти сармоягузорӣ гардида дар 5 соли охир барои дастгирии молиявии комплекси агросаноатӣ аз ҳисоби бюджети давлатӣ зиёда аз 93 миллион сомонӣ ҷудо гардидааст ки ин нишондод нисбат ба 5 соли гузашта 26.6% афзоиш ёфтааст. ин суханҳо дар кори ҳамоиши илмие гуфта шуд ки дар кори он намояндагон ва коршиносони сохторҳои дахлдор, иқтисоддонҳо ва дигар шахсон иштирок намуданд. яке аз ҳадафҳои стратегияи ин таъмини амнияти озуқаварӣ мебошад ҷорӣ намудани равандҳои инноватсионӣ, ҷалби сармоя барои ин равандҳо бевосита бо дастгирии давлат дар доираи он барномаву консепсияу стратегияҳое ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қабул мекунад амалӣ карда мешаванд. ҷустуҷӯи роҳҳои танзим, дастгирии давлатии самтҳои афзалиятноки рушди комплекси агросаноатӣ дар доираи татбиқи лоиҳаҳои сармоягузории сабз дар ин сам ҳамбастагӣ бо мутахассисони соҳа ва амсол ба ин аз ҳадафҳои ҳамоиш дониста мешавад ки коршиносон баргузории ин тадбирро муҳим ва ба маврид арзёбӣ намуданд. барнома ва стратегияҳо оид ба ин амалҳо қабул карда шудаанд. чунин конференс семинарҳо метавонанд ки ба ҳо кишоварзон бошад, хо дигар самтҳои иқтисодиёти миллӣ бошад, тавсияҳои муфид медиҳанд то ки мо ба ҳадафҳои ниҳоии ҳамин барномаҳо расем. дар кори ҳамоиши илмию амалӣ ҳамчунин таъкид гардид ки дастгирии давлатии комплекси агросаноатӣ дар замони муосир рушди ҷомеа ва пешрафти он ба манфиат буда ҷиҳати беҳтар гардонидани сатҳу сифати зиндагии мардум ва коҳиш додани сатҳи бекорӣ дар кишвар мусоидати фаъол менамояд. мубодилаи афкор ба кори ҳамоиши илмӣ анҷом бахшид.
вобаста ба натиҷагирӣ аз фаъолияти соҳаҳои мухталиф, муайянсозии дастоварду нишондодҳо, инчунин тадбирандешӣ доир ба ҳалли мушкилоти мавҷуда, таъмини рушду пешрафти соҳаҳо ва ба ин васила мусоидат кардан дар беҳтарнамоии сатҳи некуаҳволии сокинон ва дар маҷмӯъ баҳри дар амал татбиқ намудани ҳадафҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи восеи вилояти Хатлон ҷаласаи вилоятӣ баргузор гардид. Тафсилоти бештар дар гузориши Олим Носирзода. дар толори қасри фарҳанги ноҳияи восе бо ҳузури намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон, ноҳияи восе ва роҳбарону кормандони сохторҳои гуногуни сатҳи ҷамоату деҳот, ноҳия, минтақа ва вилоят ҷаласаи ҳисоботӣ ва таҳлили вазъи соҳаи иҷтимоӣ ва идеологии ноҳия баргузор гардид. дар ибтидо иштирокдорон аз ҷараёни мусобиқаи варзишии Шашкаву Шоҳмот ки баҳри ташаккули маҳорату истеъдоди зеҳнии наврасону ҷавонон миёни хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳия баргузор шуда буд, дидан карда ташкили бештари чунин мусобиқаҳоро дар рушди тафаккури насли ояндасоз манфиатбахш маънӣ дод карданд. ёдовар мегардем ки қаблан бо ташкили гурӯҳи корӣ намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва дигар масъулони ниҳодҳои гуногуни сатҳи вилоятиву минтақавӣ ва ноҳиявӣ аз вазъи фаъолият, таъмини шароити беҳдоштӣ, дастоварду пешравӣ ва мушкилоти мавҷудаи ҳалталаб дар муассисаву ташкилотҳои гуногуни ноҳияи восе шинос гардида, зимни ҷараёни ҷаласа нишондодҳо бо пешниҳоди ҳисоботи мушаххас ва баромаду маърузаҳо мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуд. дар идома фаъолияти сохторҳои гуногун аз ҷумла маорифу тандурустӣ, фарҳанг, бахши дин, танзими анъана ва ҷашну маросим, бахши кор бо занон ва оила, ҷавонон ва варзиш ва дигар соҳаҳо дар давраи семоҳаи аввали соли ҷорӣ натиҷагирӣ карда шуд. мақсади баргузории ҷаласа муайян намудани нишондодҳо бо муқоисаи давраи фаъолияти солҳои қаблӣ бо назардошти боз ҳам беҳтару хубтар намудани шароиту имкониятҳо ва афзун сохтани дастовардҳо дар соҳаҳои ҳаётан муҳими хоҷагии халқ арзёбӣ гардид. таъкид шуд ки дар сиёсати давлатдории ҷумҳурии Тоҷикистон ба соҳаи иҷтимоиёт ва идеологӣ афзалият дода шуда, баҳри пешрафту ташаккулёбии соҳаҳо аз ҷониби ҳукумати мамлакат тамоми шароиту имкониятҳои зарурӣ фароҳам гардида, таваҷҷӯҳу дастгириҳо дар ин самт афзоянда маънӣ дод карда шуд. зимни ҷараёни ҷаласа вобаста ба фароҳам сохтани шароити муосири таҳсил дар муассисаҳои таълимӣ, фарогирифтани шумораи бештари наврасону ҷавонон ва аҳли ҷомеа ба озмунҳои ҷумҳуриявӣ, беҳтарнамоии вазъи хизматрасониҳои тиббӣ дар муассисаҳои тандурустӣ, рушд бахшидани соҳаи фарҳанг, эҳёву муаррифӣ ва густариши оинҳои бостонӣ, аз ҷумла ҳифзи анъанаҳои либоспӯшии миллӣ ва истифодаи самарабахши имкониятҳои мавҷуда дар ин самт, ташаккул додани фаъолнокии ҷавонон, ҷалби бештари онҳо дар мусобиқаҳои варзишиву озмуну олимпиадаҳои фаннӣ ва тақвияти малакаи забондонии онҳо, риояи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим, пешгирии пошхӯрии оилаҳо ва ба роҳ мондани корҳои фаҳмондадиҳӣ миёни аҳолӣ ҷиҳати устувориву мустаҳкамии оилаҳо, густариш бахшидани раванди бунёдкориву созандагиҳо ва таъмини мутахассисони соҳавӣ дар бахшҳои мухталиф, дастуру супоришҳои мушаххас ва тавсияҳои судманд дода шуд. Олим Носирзода, Хуршеди Нодирхон, ноҳияи восе, Ахбор. дигаргуншавии иқлим, камшавии имкониятҳои табиӣ барои истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ва зиёдшавии талабот ба маводи ғизоӣ дар назди кишоварзон вазифаҳои навро гузоштааст. олимон зимни чорабинӣ мавзӯъҳои марбут ба заминро муҳокима карданд. гузориш дар ин хусус. дар шароити дучандшавии талабот ба маводи ғизоӣ ва кам гаштани имкониятҳои табиӣ барои истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар ҷаҳон, баланд бардоштани ҳосилнокӣ шарти асосӣ барои расидан ба амнияти ғизоӣ маҳсуб меёбад. дар ин бора зимни чорабинии олимону донишҷӯён дар донишгоҳи аграрии Тоҷикистон гуфта шуд. идоракунии захираҳои замин дар шакли нави хоҷагидорӣ, инчунин аз байн бурдани порчадармиёнии замин, инчунин дар шаклҳои нави хоҷагидорӣ истифода намудани усулҳои дурусти парвариши зироатҳо ё ин ки минтақаболкунии зироатҳо, интихоби дурусти зироатҳо дар шакли нави хоҷагидорӣ, таъмини саривақтии оби полезӣ, аз худкунии заминҳои бекорхобида дар ҳамоише ки ҳаст баррасӣ шуда истодааст. мақсад аз баргузории ҳамоиши мазкур ин дар амал татбиқ намудани ҳадафҳои асосии мониторинги замин мебошад, ки яке аз мақсади асосии он ин самараноку оқилона истифода бурдани замин, рӯёнидани ҳосили 2 ва 3 ҳосил аз як қитъаи замин, аз қитъаҳои замини назди ҳавлигӣ, қитъаҳои заминҳои хоҷагиҳои ёрисони шаҳрвандон ва инчунин хоҷагиҳои ҷамъоварӣ мебошад. истифодаи самараноки замин дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат яке аз самараи хубро
ба даст овардан мумкин аст кадом вақт ҳамон вақте ки мо истифодаи дурусти заминро ба роҳ монем. дар шароити дигаргуншавии иқлим олимон ба хулоса расиданд ки имрӯз аз майдони кам гирифтани ҳосили зиёд ва расидан ба самаранокии баланди заминдорӣ шарти асосӣ барои рушди соҳаи кишоварзӣ ба ҳисоб меравад. заминҳои корами обӣ, баҳодиҳии иқтисодии заминҳои кишоварзӣ бо дар назардошти тағйирёбии иқлим, идоракунии захираҳои замин ва дигар мавзӯъҳои марбутро олимон таҳлил ва роҳҳои муфидро пешниҳод карданд. зимни чорабинӣ дар факултети идораи замин ва кадастри донишгоҳи аграрии тоҷикистон таҳти унвони мониторинги истифодаи заминҳои таъиноти кишоварзӣ баҳри амнияти озуқаворӣ, мушкилот ва дурнамо ба таҳкими робита байни илму истеҳсолот ва бештар афзалият додан ба таҷрибаи муосири кишту парвариши зироат мароғ зоҳир карда шуд. дар ноҳияи рӯдакӣ ба мақсади тозаи озода ва барқарорсозии каналу ҷӯйҳои обгузар корҳои обудонӣ ташкил ва роҳандозӣ гардида иншооти муҳими хоҷагии халқ ба ҳолати аввала баргардонда мешавад. чунин як тадбири ободонӣ дар ҷамоати деҳоти гулистон баргузор шуд ки ҷиҳати таъмини заминҳои кишт бо оби полизӣ замина хоҳад гузошт. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус таҳия шудааст. ҳамин ҷӯй агарчи хурд аст, аммо барои хоҷагии халқи ноҳияи рӯдакӣ хусусан бошандагони ҷамоати деҳоти гулистон хеле муҳим дониста мешавад. қаблан ҳолат ин гуна набуд. бемасъулиятӣ ва бетарафӣ бархе аз сокинон боис шуд ки ин канали обгузар корношоям гардида дар ҳолати боришу борони сел ташвишовар гардад. ба иддаои масъулин ҳамагӣ чанд сол қабл ин ҷӯй барои оббонии заминҳои корам васеъ истифода шуда таъмини чорво бо об ва заминҳои назди ҳавлигӣ шодоб мегардид. ин дар ҳолест ки дар ҳудуди ҷамоати деҳоти гулистон 305 хоҷагии деҳқонӣ беназардошти заминҳои назди ҳавлигӣ фаъолият менамоянд ва обёрӣ гардидани онҳо аз ин ҷӯй яке аз сарчашмаҳост. мо кишоварзони ҷамоати гулистон сами кӯшиш дорем ки тамоми заҳворҳо, канал ҷӯйворро кор намуда, тоза намуда бо техникаҳои пуриқтидор барои обрезии заминҳои хоҷагии деҳқонӣ ки дар мо 305 хоҷагии деҳқонӣ аст, заминҳои назди ва заминҳои ёрастон пурра ба оби полизӣ таъмин намоем ва аз сокинони маҳал хоҳиш карда мешавад ки предметҳои пластикиро дар ҳамин каналҳо напартиянд. бо назардошти муҳимияти канали мазкур, масъулини мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи рӯдакӣ дар заминаи вусъати корҳои ободонӣ иқдоми башардӯстонаеро рӯй даст гирифт ки дар доираи он канали обгузари деҳаи сангтудаи ҷамоати деҳоти гулистон тоза гардида ба ҳолати аввала баргардонида шуд. ин иқдоми инсондӯстона тақозо мекунад ки бошандагону истифодабарандагони ин ҷӯй бетарафиро ихтиёр накарда дар ҳолати корӣ нигоҳ доштани он мусоидати фаъол намоянд. дар институти математикаи академияи миллии илмҳои тоҷикистон бахшида ба 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маъриф солҳои 2020-2040 семинари илмии ҷумҳуриявӣ дар мавзӯи функсияҳои дудаврагӣ ва метааналитикӣ баргузор гардид. гузориши ҳамкоронамон. бахшида ба 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маъриф солҳои 2020-2040 дар институти математикаи академияи миллии илмҳои тоҷикистон семинари илмии ҷумҳуриявӣ дар мавзӯи функсияҳои дудаврагӣ ва метааналитикӣ баргузор гардид. дар ҳамоиши илмӣ олимон, магистрон ва ходимони илмӣ иштирок карда бо маърузаҳо баромад намуданд. таъкид шуд ки густариши мактабҳои риёзӣ устоду шогирд чун анъанаи қаблӣ барои омода намудани олимони оянда аҳамияти муҳим дошта, бояд мактаби устоду шогирд аз ҳама лиҳоз тақвият дода шаваду ба ҷавонон олимони ояндаи соҳаи риёзӣ роҳи васеъ кушода гардад. дар институти математикаи академияи миллии илмҳои тоҷикистон ҳар ҳафта 3 маротиба семинарҳои илмии умумии институтӣ ва 1 маротиба семинари илмии ҷумҳуриявӣ дар назар дошта шудааст ки бо ташаббуси устодони соҳиби мактаб аз дилхоҳ донишгоҳу донишкадаҳои олии кишвар бо маърузаҳо бо мавзӯъҳои худ омода фикру мулоҳизаи худро дар мавзӯъҳои худ баромад мекунанд. татбиқи раванди 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маъриф солҳои 2020-2040 тақозо менамояд ки олимони соҳаи риёзӣ мавзӯъҳои илмиро дар ҳамбастагии
استحصالات، رویه‌های نوی آن، طلبات بازار مهنت و بنیادی عملی شونده و همبستگی به برنامه‌های دولتی صحوی مطابق گردانند. در انستیتوت متماتیکای اکادمیای ملی علم‌های تاجیکستان تشکیل چنین سمینارها به حکم عنعنه درآمده منتظم دایر کرده می شود. این تدبیر با تقویت مکتب استاد و شاگرد بررسی موضوع تحلیل متماتیکا، مدل سازی آن، حساب برابرکنی دیفرانسیالی و الگبرا مساعدت عمیق می نماید. امروز در شهر دوشنبه دوری نهایی دعوت 18 آزمون جهانی پول زبان چینی در سال 2025 بین طالب علمان رشته زبان چینی برگزار گردید. گزارش در این خصوص. دوری نهایی دعوت 18 آزمون جهانی پول زبان چینی در سال 2025 میان طالب علمان رشته زبان چینی برگزار گردید. در چاره‌بینی نمایندگان وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان، سفارت جمهوری مردمی چین در تاجیکستان، ساختارهای مربوطه جمهوری و مؤسسه‌های تحصیلات عالی مملکت اشتراک نمودند. ضمن برگزاری ابراز گردید که جمهوری مردمی چین یکی از همسایه دولت‌های دوست جمهوری تاجیکستان به شمار می‌رود. در دایره سیاست خردمندانه اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و راهبریت عالی جمهوری مردمی چین همکاری‌ها در همه سمت‌ها خصوصا در سمت زبان‌آموزی رشد یافته ایستاده است. گفته شد که مناسبت‌های دوستی و حسن همجواری مردمان ما عنعنه‌های قناعتمند تاریخی دارند و همه این از روندهای راه ابریشمی بزرگ منشأ می‌گیرد. ابراز گردید که امروزها در بسیاری از مؤسسه‌های تحصیلاتی میانه تاجیکستان صرفخانه‌های زبان چینی گشوده شده است که اکثریت این طالب علمان در دانشکده تعلیمی و فرهنگی کنفوتسی نزد دانشگاه ملی نیز با آموزش زبان چینی مشغول میباشند. گفته شد که آزمون جهانی پول زبان چینی یک چاره‌بینی مهم در سراسر جهان میباشد که از سال 2002 در اداره مرکزی کنفوتسی برگزار میشود. از سال 2017 این آزمون دقت میلیون‌ها جوانان را در بیش از 110 کشور دنیا جلب کرده برای دانشجویان و طالب علمان یک پلتفرم مهم آموزش زبان چینی گشته است. تاکید گردید که آزمون جهانی پول زبان چینی میان طالب علمان یکی از برنامه‌های مهمی پیوست کننده مناسبت‌های علمی و فرهنگی جمهوری تاجیکستان با جمهوری مردمی چین به شمار می‌رود. در جریان آزمون 8 نفر داوطلب با آزمایی نموده مهارت و استعداد خویش را نشان داده سزاوار جای‌های افتخاری گردیدند. дар ноҳияи данғара бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва амалисозии барномаи давлатии такмили таълим ва омӯзиши забонҳои русӣ ва англисӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2030 фестивали забони англисӣ баргузор гардид. гузориши салоҳиддини неъмат дар ин хусус. дар доираи амалисозии барномаи давлатии такмили таълим ва омӯзиши забонҳои русӣ ва англисӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2030 раёсати маорифи мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии вилояти хатлон моҳи апрелро дар ҳама муассисаҳои таълимии ҳудуди вилоят ҳамчун моҳи омӯзиши забони англисӣ эълон намуда дар ин самт озмуну маҳфилҳои судманд ташкил намуда буданд. ҷиҳати натиҷагирӣ аз моҳвораи мазкур дар ноҳияи данғара фестивали забони англисӣ баргузор гардид ки дар он масъулини раёсати маорифи вилояти хатлон, шуъбаи маорифи ноҳия, омӯзгорони фанни забони англисӣ ва хонандагон ширкат доштанд. дар ин чорабинӣ хонандагони фаъоли муассисаҳои таълимии ноҳия дар баромаду ҳунарнамояшон фарҳангу таърихи миллатҳое ки забони давлатиашон англисӣ аст нишон дода порчаҳои шеърӣ ва қиссаву достонҳоро бо ин забон бо маҳорати баланд қироат намуданд. мавриди зикр аст ки пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар поёми навбатии солонашон ба маҷлиси олии мамлакат оиди омӯзиши забонҳои хориҷӣ бо таъкидҳои мушаххас иброз доштанд ки дар шароити рушди босуботи ҳамкориҳои байналмилалӣ ва вусъат ёфтани ҳамгироии тоҷикистон бо ҷомеаи ҷаҳон талабот ба мутахассисоне ки сатҳи касбияти баланд дошта забонҳои хориҷӣ махсусан русӣ ва англисиро хуб медонанд рӯз ба рӯз меафзояд. раёсати маорифи мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии вилояти хатлон баҳри иҷрои дастуру супоришҳои сарвари давлат дар самти омӯзиши забонҳои хориҷӣ тибқи нақшачорабинӣ таррезӣ намуда соли ҷорӣ дар ҳама муассисаҳои таълимии ҳудуди вилоят моҳи февралро моҳи омӯзиши забони русӣ ва моҳи апрелро ба омӯзиши забони англисӣ бахшиданд. баъди натиҷагирии ин тадбирҳо ният доранд ки баҳри омӯзиши забонҳои хориҷӣ дар баробари гузаштани машғулиятҳои назариявӣ мунтазам маҳфилу чорабиниҳои судманд гузаронанд.
дар охири чорабинӣ омӯзгорони фанни забони англисӣ якчанд муассисаҳои таълимии ноҳия ҷиҳати фаъолияти назаррас бо сипосномаҳои шуъбаи маърифи мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии ноҳияи Данғара қадршиносӣ карда шуданд. Салоҳиддини Неъмат, Завқибек Абдураҳмон, ноҳияи Данғара, Ахбор. با مقصد بلند برداشتن معرفتی اویلاداری، فعالگردانی اشتراک زنان و دختران در حیات جمعیتی، آماده نمودن جوانان به حیات مستقلانه و ارزشگذاری بر رسم آیین‌های ملی بین کارمندان کارخانه واحد دولتی راه آهن تاجیکستان، آزمون گلدختران آهن‌سریشت گذرانیده شد. همکاران ما گزارش می‌دهند. озмуни гулдухтарони оҳансиришт миёни 8 гурӯҳ ситора аз корхонаи воҳиди фосилоту муховирот, локомотив аз пойгоҳи локомотивӣ, бонувони оҳансиришт аз қитъаи роҳи оҳани хатлон, гурӯҳи шифо аз беморхонаи роҳи оҳан, роҳбалад аз корхонаи воҳиди мусофирбарӣ, аз қитъаи душанбегии роҳи оҳани тоҷикистон, гурӯҳи нур аз қитъаи таъминоти барқ ва гурӯҳи бонувон аз пойгоҳи вагонҳои боркаш доир гардид. зимни чорабинии фарҳангӣ таъкид карда шуд, ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо дар назардошти нақш ва саҳми созандаву бунёдкоронаи занону духтарон барои онҳо дар кишвар фазоеро ба вуҷуд овардааст, ки озодона таҳсил ва дар баробари мардон фаъолият менамоянд. занону ҷавондухтарони корхона ва муассисаҳои роҳи оҳани тоҷикистон низ дар баробари фаъолият кардан дар яке аз соҳаҳои иқтисодии мамлакат, инчунин дар ҳифзи арзишҳои милливу фарҳангӣ, тарғиби либоси миллӣ ва соҳибкасбу соҳибдониш гардонидани насли ҷавон саҳмгузоранд. озмуни гулдухтарони оҳансиришт дорои 5 шарт буда, дар раванди он сатҳи дониш, малакаи корӣ, ҳифзи арзишҳои оиладорӣ аз ҷониби занону ҷавондухтарон, тарбияи фарзанд дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва худшиносӣ, маҳорати омода намудани хӯрокҳои миллӣ, мусоидат намудан ба фаъолияти самаранок санҷида шуд. иштирокчиёни озмун дар иҷрои шарти суолу ҷавоб ва саҳнаҳои ҳаҷвӣ бо баррасии мавзӯъҳои муҳими ҳаётӣ маҳорати баланд нишон доданд. дар анҷоми озмун ғолибон сазовори ҷойҳои намоён гардида бо ифтихорнома, сипоснома ва тӯҳфаҳо сарфароз гардиданд. ҳамзамон ҳамаи иштирокчиёни озмун ҳавасманд гардонида шуданд. дар ноҳияи кушониён бо мақсади таҳкими омодагӣ ба ҳолатҳои фавқулода ва пешгириву бартарафнамоии оқибати офатҳои табиӣ машқҳои амалии мудофиаи ҳудудӣ баргузор гардид. идомаи матлаб дар гузориши Самандар Шоев ва Искандари Саид. дар асоси нишондодҳои ташкили методӣ, нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи кушониён оид ба масъалаҳои мудофиаи гражданӣ, эътино, пешгирӣ ва рафъи оқибатҳои ҳолатҳои фавқулода дар ноҳия рӯзи мудофиаи граждании намунавӣ доир карда шуд. масъулин мақсади гузарондани чорабинии мазкурро ҳангоми рух додани ҳолатҳои фавқулода, аз ҷумла заминларза ва ба вуқӯъ омадани сӯхтор, аз ҷои хавфнок ба ҷои бехавф кӯчонидани сокинон ва таъминоти онҳо бо эҳтиёҷоти зарурӣ маънидод карданд. тибқи нақшаи баргузории ин машқи мудофиаи граждании намунавӣ баъди садо додани бонги хатар, хонандагону омӯзгорон аз дохили бино ба ҷойҳои муайяншудаи бехавф эвакуатсия шуда ба нафарони осебдида аз ҷониби кормандони ёрии таъҷилӣ кӯмаки аввалияи тиббӣ расонида шуд ва мутахассисони хадамоти оташнишонии қисми мустақили 48 дар ноҳияи кушониён ҳолати ба вуқӯъ омадаи сӯхторро бартараф намуданд. имрӯз дар муассисаи таҳсилоти миёнаи рақами 3 ҷамоати деҳот меҳнатободи ноҳияи кушониён рӯзи мудофиаи граждании намунавӣ гузаронда шуд. мақсади гузарондани рӯзи мудофиаи гражданӣ пешгирии рафъи ҳолатҳои фавқулода мебошад. ҳамин тарз услуб дар асоси нақшаи тасдиқгардаи шуъбаи ҳолатҳои фавқулода дар ҳама муассисаҳои таълимӣ марҳила ба марҳила рӯзи мудофиаи гражданӣ гузаронда мешавад. дар рӯзи мудофиаи граждании намунавӣ хонандагон донишу малакаи худро оид ба мудофиаи гражданӣ, пешгирӣ ва бартараф намудани оқибатҳои ҳолатҳои фавқулода нишон доданд. ҳамзамон ба ҷавонон вобаста ба қоидаҳои шиноварӣ ва истифодаи асбобу лавозимоти наҷотдиҳӣ мутахассисони соҳа ба таври амалӣ маълумот доданд. тибқи иттилоъ, баҳри бартараф намудани оқибатҳои ҳолатҳои фавқулодаи дорои хусусияти табиӣ ва техникӣ дошта, сари вақт чораҳои мушаххас андешида, тайёр намудани нерӯҳои ғайриҳарбӣ ва мудофиаи гражданӣ, гузарондани машғулиятҳо бо ҳайати роҳбарикунанда, ҳайати фармондеҳӣ, иншооти иқтисодиву иҷтимоӣ, ташкилоту муассисаҳо, ҷамоатҳои шаҳраку деҳот, омӯзонидани категорияҳои гуногуни аҳолӣ, гузарондани машқу тамринҳои мудофиаи гражданӣ оид ба ҳолатҳои фавқулода дар ноҳияи кушониён пайваста чунин чорабиниҳои амалӣ гузаронида мешавад. дар охир иштирокчиёни фаъоли рӯзи мудофиаи граждании намунавӣ бо сипоснома сарфароз
бозгардонида шуданд. Самандар Шоев, Искандари Саид, ноҳияи Кушониён, Ахбор. гӯштини миллӣ гӯштингирӣ аз маъмултарин навъи варзиши суннатии тоҷикон ба ҳисоб меравад. дар идомаи тантанаҳои ҷашни байналмилалии Наврӯз дар ноҳияи Ховалинг мусобиқаи варзишӣ аз рӯи намуди гӯштингирӣ баргузор гардид, ки беҳтарин паҳлавонони шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон дар он қувваозмоӣ намуда ғолибон бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ гардиданд. гузориши Анваршоҳ Сайдаризода. бо ҳамасола зиёд гардидани таваҷҷӯҳу дастгириҳои давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва фароҳам сохтани шароитҳои мусоид дар самти варзиш, имрӯзҳо баргузории мусобиқаҳои варзишӣ дар мамлакат бештар ба роҳ монда мешавад. дар доираи тантанаҳои ҷашни байналмилалии Наврӯз дар деҳаи Токаки ҷамоати деҳоти Ғафур Мирзои ноҳияи Ховалинг бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва ҷалби соҳибкорони ватанӣ аз рӯи намуди гӯштини миллӣ гӯштингирӣ мусобиқа баргузор гардид. чунин мусобиқаҳои варзишӣ ҳамасола дар арафаи таҷлили ҷашни байналмилалии Наврӯз байни варзишгарони ҷавон роҳандозӣ мегардад, ки чеҳраҳои нави риштаҳои гуногуни варзишро ба ҳам меорад. мусобиқаи доир гардида дар ноҳияи Ховалинг бо ширкати беҳтарин варзишгарони шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ҷараён гирифт. хотиррасон бояд шуд, ки гӯштини миллӣ гӯштингирӣ аз маъмултарин навъи варзиш дониста мешавад, ки ҳар нафари ба он машғул ҳамеша тандуруст, нерӯманд, чусту чолок ва роҳану ҷисман солим мебошанд. ҳамзамон машғул гардидани ҷавонон ба ин ва дигар риштаи варзиш боиси дурӣ ҷустан аз омилҳои номатлуб мегардад, ки дастандаркорон баргузории мусобиқаи мазкурро маҳз бо ҳамин мақсад рӯи кор гирифтанд. дар ин зимн иброз гардид, ки роҳандозии чунин мусобиқаҳои варзишӣ, ки дар он варзишгарон маҳорати хуб нишон медиҳанд, омили хуби омода намудани варзишгарон ба мусобиқаҳои варзишии сатҳи байналмилалӣ мебошад. варзишгарони ҷавону умедбахш, ки борҳо дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва берун аз он маҳорату малакаи баланди варзишӣ нишон дода мақоми ифтихориро ба даст оварданд, бидуни ягон шубҳа дар ин мусобиқа низ ба гирифтани тӯҳфаҳои арзишманд шарафёб шуданд. тавре аз ҷараёни баргузории мусобиқа аён гардид, наврасону ҷавонон ва ҷавондухтарон бештар ба гӯштини миллӣ гӯштингирӣ майлу рағбати беандоза доранд. роҳандозии чунин мусобиқаҳост, ки наврасону ҷавонон дар риштаҳои гуногуни варзиш ба машқу тамрин машғул буда, бо истифода аз малакаву истеъдоди хеш дар чорабиниҳои гуногуни варзишӣ иштирок ва бо ишғол намудани мақомҳои ифтихорӣ обрӯи ҷумҳурии Тоҷикистонро дар сатҳи байналмилалӣ баланд мебардоранд. бинандаҳои азиз, дар ҳаминҷо нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор хотима меёбад. ба шумо зиндагии ободу осоиштаро таманно дорем. саломат бошед. эй, пагоҳ таъмир мекунам. қаҳваи интихобшудаи арабика таъми бой ва дурахшони қаҳваи ҷакии 3 дар 1 ҳангоми зарурат қувва медиҳад.